дуруд мегӯям ба шумо тамошобинони иззатманди телевизиони сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ. барномаи навбати экотуризм аст манзури шумо. мо айни замон қарор дорем дар деҳаи ёли ноҳияи Шамсиддини Шоҳин ва мақсад дорем ба мавзеи паси баробаро сафар намоем. мақсад аз ин сафар сабт намудани ҳайвоноти нодир аз ҷумла бузи пармашох ё морхӯр мебошад. дар ин сафар моро як гурӯҳ кормандони ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди олами вуҳуш ҳамроҳӣ менамоянд. шумо ҳам моро ҳамроҳӣ намоед ва бибинед ки мо чиро мебинем. пиёда роҳ гаштан дар домани кӯҳҳои сабзпӯши ватан варзиш аст ва ба саломатии кас фоидаи калон дорад. ҳарчанд чун эҳтиром ва хислати тоҷиконаи меҳмоннавозӣ ҳамсафаронамон ки кормандони ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди олами вуҳуш буданд, пешниҳод карданд ки ба асп нишинем, вале мо рад намудем, зеро дар чунин табиати рангин пиёда тай намудани пайраҳаҳои борик дар дили кӯҳ кайфияти дигар дорад ва хотирмон ҳам ҳаст. аз деҳа на он қадар дур рафтем, вале аллакай гулу дарахтонеро дидем ки нодиранду чанде аз онҳо ба китоби сурхи Тоҷикистон ворид шуда. накҳати атрогини растаниҳои мавҷуда ба машом расида касро ҳузуру ҳаловат мебахшад. ҳадафи мо наворбардорӣ намудани ҳайвоноти нодири мавзеъ аст, вале акнун ба нақша каме тағйирот ворид мекунем, чун наметавонем ин корро накунем, зеро бо иқтидори зарурӣ барои наворбардорӣ омадаву ин ҳама зебоиро тасвир намуда ба бинанда нишон надиҳем, худро намебахшем. ҳамин тариқ маълумотдиҳиро аз дарахте оғоз менамоем ки ҳам баргаш ва ҳам чӯбаш барои ҳаёти мардум лозим ва манфиатовар мебошад. аз ҳамин дарахт хеле бисёр будастанд. чӣ дарахт аст? дарахт шулаш ном дорад. шулаш? шулаш. ин меваш аст? ин гулаи тухм дорад дарамашта. тухм барои баромадан. мо истифода намебарем. мо бисёртар мардуми мо барги ҳамиро истифода мебаранд ба хотире ки ҳайвоно буз, гӯсфанд чашмошон гул пайдо мекунад ку барги ҳамиро гирифта қоқ мекунем. ана баъд дар чашми бузай гӯсфандай мепчӯшем, пардаи амуро брида чашми буз эълан мешавад. мақсад бо ба ҳолати аввала бармегардад. соз мешавад. соз мешавад. табобат мекунанд яъне чашм. дай барги ҳами чиз. ана аз навдаҳои ҳами сабад мекунанд барои қурут гирифтан. сабад мекунанд барои кавг. барои кавбозо қафаси кавг. қафаси кавг мекунанд. ана хай мақсад навдор ки қоқ шидан бо мебаранд барои истифода бурдани мисол замистон гузаронӣ. тарша мумкин нест. иҷозат нест барои анамун сохтани қафас ё анамун сабад тараш лозим аст ё ки? бале тараш. навдаҳои борика каш. дар асоси иҷозат аз шумо иҷозат мегиранд баъд? иҷозат мегиранд баъд дар асоси иҷозат. дар ҳамин деҳа қафас месозанд? ҳастаям та як мард мондагӣ қафас месозад, сабад барои қурут кардан, сабад барои зимистон кар додани гов мол. аз ҳамин дарахт. аз ҳамин дарахт хел мекунанд. ин барои ҳамин чизо калон мешавад ин дарахт? бале беҳад. вақти ба нестӣ рафта буд, ина чанд муддаи чанд солае ки нигоҳ бин кардастем, раҳ гирифтем, нав аз нав гӯё ки барқарор кардастем ин дарахтҳоро барқарор. ҳастаю паст ҳастаю дарахтҳои калон шулашо ғафс мешаванд. беҳад баланд мешавад, то баландии 2-3 метра мехезад. аксаран номи дарахту бутта ва гулу гиёҳҳои мавзеъ бо лаҳҷаи мардуми маҳаллӣ пешниҳод мешавад. ин иқдомро ба он хотир пеш гирифтем ки дигарон ҳам бо лаҳҷаи мардуми деҳаи ёли ноҳияи Шамсиддини Шоҳин шинос шаванд. ин чӣ намуд растани аст? ин растани севчак мегӯянд мо. севчак? яъне севи хурд. мумкин ҳамин хел бошад ки мо ҳамин хел медонем ки севча мегӯянд. вақте гул мекунад ҳамин бута растани. ҳамин растани замбури асал бисёр истифода мебарад. аз ҳамин гули ҳамин бурда асал тайёр мекунад. асал бениҳоят
асали хуб меояд. این خوراک یعنی زنبوری اصل است бале اصلا бале چرا این میوهش یکون هم خیلی میریزد мереза ана ин навда қоқ шид ира ҷамъоварӣ мекунад барои зимистон гузаронӣ мардам. خوراک چرو Не, همچون барои خوراک алов кардан. ها برای علو کردن бале جمع آوری میکنن бояд тазаккур дод ки қариб ҳамаи гулу гиёҳҳои дар мавзеи баробаро мерӯида шифобахшанду ба инсон фоидаовар. шояд кас аввалин маротиба бо шунидани ибораи баробаро дар ҳайрат монад. мо ҳам дар чунин ҳолат будем ва аз ҳамсафаронамон пурсон шудем. маълум гардид ки маънои ибораи баробаро ин барбабар самт гирифтани пайраҳа будааст. чунин ҳам ҳаст. тавре мебинед пайраҳае ки мо ҳаракат дорем кӯтал набуда тавассути дили кӯҳ барбабар ё уреб меравад. роҳамонро давом медодем. аз тамошои зебоиҳои табиӣ ба вуҷуд омада дар ҳайрат монда мафтун мешудем. ҳамсафаронамон бо назардошти вақт ва ҳарчи зудтар ба ҷои таъиншуда расидан аз мо талаб мекарданд ки каме зудтар ҳаракат кунем ва дар болотар метавонем мавзеъҳои аз ин ҷо ҳам зеботару диққатҷалбкунандатарро бубинем. ана баландии якуме ки мо омадем. خوب این کدام نقطه است лаби баробаро. بینندگان گرامی ما با طی نمودن تقریبا 1.5 کیلومتر راه به همین نقطه یعنی لبی باروبارو رسیدیم و ما رو ضرور است اکنون به پسی باروبارو بگذاریم و تا انمون کوهی که در پس منظر میبینید باید رویم. ما رو هم سفر باشید. мо ба он хотир дар ин нуқта таваққуф накардем ки мавқеи ҷойгиршавии бузи пармашох ё морхур баландтар ва моро зарур аст боз беш аз 1.5 километр роҳро тай намоем. ҳамоно таваҷҷӯҳи мо ба гулу гиёҳ ва буттаву дарахтони нодир равона аст. тавре мушоҳида гардид дар мавзеъ растаниҳои зиёд ба монанди зира, луфтоқ, сангсабил, гулхор, бия, хуч, пуш, бӯи модарон, юған, яхма ё вағнич, писта, зелол ё зирк, дулона, бушол ва ғайра мерӯяд. гаштугузор намудан дар ин мавзеъ як кайфияти хос дорад. аз ҷумла накҳати гулу гиёҳҳои шифобахш, чаҳчаҳи булбулон ба кас рӯҳу илҳоми болида зам менамояд. тибқи иттилоъ дар ин мавзеъ зиёда аз 100 намуд растаниҳои шифобахш мерӯяд ки аксари ин гуна растаниҳо аз ҷониби сокинони маҳаллӣ ҷамъоварӣ ва ҳамчун доруворӣ истифода карда мешавад. инҷо кас дар дохили буттаву дарахт ва алафзори зиёд роҳгум заданаш ҳам аз эҳтимол дур нест. дар баъзе ҷойҳо алафҳо чунон баланд қад кашидаанд ки дар дохилашон одам нонамоён мегардад. хулоса дар васфи зебоиҳои табиӣ ва растаниҳои мавҷудаи мавзеъ соатҳо ҳарф занем ҳам кам аст. акнун ба нуқтаи муайяншуда расидем ва моро зарур аст каме интизор шавем то рамаи бузи пармашох ё морхур дар дурбини роҳбаладон ё кормандони ширкати шикории олами вуҳуш намудор шаванд. бузи мазкур дар дили ана ҳамин кӯҳи баланд ё шахҳои рӯбарӯ гаштугузор мекунад. тавре ҳамсафаронамон аз мушоҳидаашон гуфтанд бузи пармашох дар ҳавои салқин яъне дар қисми бегоҳтари рӯз ба чаридан мебарояд ва мо дар ҳамон вақт метавонем наворбардорӣ кунем. чунин ҳам шуд. ногаҳон яке аз дурбинбадастон ишора кард ки буз намудор шуд. бале ин бузи пармашох ё ҳайвони нодири морхур аст ки дар кӯҳҳои ватани азизамон тоҷикистон хосат дар кӯҳҳои деҳаи ёли ноҳияи шамсиддини шоҳин гаштугузор дорад.
ҳамин тариқ як бузҳо дар дурбини мо намудор шуданд ва тавассути квадрокоптер наворбардорӣ кардем. чӣ қадр диққатҷалбкунанда! маврид ба зикр аст ки бузи кӯҳии пармашох дар рӯйхати сурхи иттиҳодияи байналмилалии ҳифзи табиат ба қайд гирифта шудааст ва яке аз ҳайвонҳои нодири минтақаҳои кӯҳии осиёи марказӣ ва осиёи шимолӣ аз ҷумла тоҷикистон, покистон, ҳиндустон, афғонистон, туркманистон ва ӯзбекистон мебошад. морхӯр дар экосистема, гуногунии биологӣ ва аз ҷумла сайёҳӣ нақши муҳим дорад. дарки ҳифзи он дар сатҳи ҷаҳонӣ зарур аст. ҳифзу ҳимояи табиат дар меҳвари сиёсати ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон қарор дорад. мо ифтихор аз он дорем, ки мамлакатамон бо гуногунии табиат дар олам машҳур гардидааст. ин омил боис бар он шудааст, ки сайёҳон аз тамоми олам ба кишвари мо ташриф оварда ба дидани манзараҳои зебо ва ҳайвоноту паррандаҳои нодир мафтун мегарданд. бо мақсади сам гузоштан дар ҳифзи табиати нотакрори ватан мо соли 2021 ширкати олами вуҳушро таъсис додем. моҳи майи соли 2024 маҷмаи умумии созмони милали муттаҳид ташаббуси президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмонро оид ба эълон намудани рӯзи байналмилалии бузи пармашох морхӯр ба инобат гирифта қаъдномаи дахдор қабул намуд. бо қабули қаъднома 24 май дар ҷаҳон рӯзи байналмилалии морхӯр эълон гардид. кормандони ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди олами вуҳуш дар самти ҳифз ва зиёд намудани саршумори бузи пармашох корҳои назаррасеро анҷом додаанд. ин аст ки сол то сол дар мавзеи таҳти назорати ширкат саршумори он афзоиш меёбад. масоҳати ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди олами вуҳуш зиёда аз 10,000 гектарро ташкил медиҳад. соли аввали фаъолият мо ҳамагӣ 7 сар бузи пармашохро ба қайд гирифта будем. дар асоси дастуру супоришҳои пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон барои зиёд намудани ин намуди ҳайвони нодир кӯшиш намудем ва бо роҳи ҳифз ва нигоҳубин саршумори онро имрӯз ба беш аз 300 сар расондаем. гуфтанд ба маврид аст ки қаъдномаи қабулнамудаи созмони милали муттаҳид дар самти эълон намудани рӯзи байналмилалии бузи пармашох морхӯр дар бартараф намудани камшавии бесобиқаи ҷаҳонии гуногунии биологӣ, ҳифз ва нигоҳ доштани макони зисти табиии морхӯр муҳим ва саривақтӣ мебошад. ин нукта дар қаъднома ҳамчун зарурати экологӣ таъкид гардидааст. ин нуқта аз сатҳи баҳр 1530 метр баланд аст ва тавре шумо мушоҳида намудед, гурӯҳи эҷодӣ тавонистем якчанд навор бардошта бошем, вале аз мавқеи будаамон нисбатан баландтар пофишорӣ намудем, ки ба ҳамон баландӣ мебароем, вале роҳбарадон ба мо иҷозат надоданд ва гуфтанд, ки мо танҳо тавассути роҳи дигар метавонем ба ҳамон баландӣ бароем. аз ин рӯ моро зарур аст ба деҳа баргардем ва тавассути паси ҳамин тепа ба нуқтаи баландтарини ин кӯҳ бароем. акнун мо ба деҳа баргаштем. боз ҳам зебоиҳоро медидему наворбардорӣ мекардем. чунин иттифоқ афтод, ки мо қариб шом ба деҳа расидем. бо назардошти он ки роҳбаладон вақти гаштугузори бузи пармашох морхӯрро субҳ ва бегоҳи рӯзӣ гуфтанд, мо талаб намудем шаб ба роҳ бароем, то субҳи барвақт дар мавзеи зарурӣ қарор дошта бошем. ҳамин тавр мо ба роҳ баромадем. шом ба хайр дӯстони азиз. соат бо вақти душанбе 22:34 дақиқа аст ва мо ҳайати эҷодии телевизиони сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ ҷониби мавзеи Деғлохам болои деҳаи ёли ноҳияи Шамсиддини Шоҳин равона ҳастем. мо шабро дар ҳамин кулба рӯз кардем ва инак субҳ ҳам дамид. хуб, тамошобинони иззатманд, ин нуқта 2330 метр аз сатҳи баҳр баланд аст ва
инак субҳ ҳам дамид. Моро акнун зарур аст ҷониби кӯҳҳои қисми рост тақрибан 2 километр роҳро сафар намоем ва идомаи барномаро сабт кунем. дар воқеъ дар ин мавзеъ мо тавонистем бузи пармашох морхурро аз наздик бубинем. ин ҷо шумораи бузҳо бештар ҳам ҳаст. бузи пармашох аз ҷонвари нодири кӯҳистони тоҷикистон маҳсуб меёбад. аз ҷониби ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон ва сохторҳои марбута барои ҳифз ва зиёд намудани морхур дар шароити табиии кӯҳистон пайваста тадбирҳо андешида мешаванд. бузи пармашох ба сифати ширхӯрон қатори ҷуфтсумон ва оилаи шоҳковокҳо дохил мешавад. морхур асосан дар мавзеъҳои кӯҳӣ то 2700 метр аз сатҳи баҳр баланд сукунат менамояд. ҷонвари мазкур вобаста ба мавсими сол кӯчиш мекунад. бо мақсади ҳифз ва зиёд намудани саршумори бузи пармашох дар ҳудуди ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди олами вуҳуш пайваста тадбирҳо андешида мешаванд. мо шоҳиди паҳн кардани намак аз ҷониби кормандони ширкати мазкур гардидем. дар давраи гармӣ мо бузи пармашохро фақат бо намак таъмин менамоем. дар зимистон бошад мо пайваста корҳои биотехникӣ гузаронда ҳайвонотро бо хӯрок таъмин мекунем. ин омил дар зиёд шудани саршумор боис шудааст. дар ноҳияи Шамсуддини Шоҳин 8 ширкати сайёҳӣ шикорӣ мавҷуд мебошад. вазифаи асосии ширкатҳои сайёҳии шикорӣ дар мавзеъҳои кӯҳистон ҳифзу нигаҳбонии олами набототу ҳайвонот ва инчунин зиёд намудани саршумори бузи пармашох ба ҳисоб меравад. бояд қайд намоям ки дар қатори дигар ширкатҳои сайёҳии шикорӣ ширкати олами вуҳуш дар ноҳияи Шамсуддини Шоҳин айни ҳол он ӯҳдадориҳое ки дар назди худ гузоштааст ба пуррагӣ иҷро карда бурдани корҳои мушоҳидавӣ, бурдани корҳои биотехникӣ ва тоза намудани чашмаву дарахтони хушкгардида баро монда шудааст. айни ҳол дар ширкат кормандони бо таҷриба фаъолият намуда истодаанд ки ин ҳам аз он далолат медиҳад ки ҳавасмандии кормандон ва роҳбарияти ширкат барои ҷалби бештари сайёҳони хориҷӣ ва дохилӣ баро монда шудааст. бояд гуфт ки дарозии морхур то 170 ва баландиаш 90 сантиметр буда аз 80 то 109 килограмм вазн мегирад. ришаш бошад то 30 сантиметр дароз мешавад. морхур шохҳои зебои печидаи пармамонанди пурарзиш дорад. аз ин рӯ таваҷҷӯҳи шикорчиён ба он зиёд мебошад. ин ҷонвари зебо ба китоби сурхи байналмилалӣ ва китоби сурхи тоҷикистон дохил гардидааст. тибқи маълумоти сарчашмаҳо дар асоси ҳисоботи саршумори ҳайвоноти нодир ки аз ҷониби мутахассисони раёсати назорати давлатии истифода ва ҳифзи олами набототу ҳайвоноти кумитаи ҳифзи муҳити зист дар ҳамкорӣ бо ходимони илмии ниҳодҳои марбутаи мамлакат дар ҳудуди ноҳияҳои Дарвоз, Данғара ва Шамсиддини Шоҳин дар кӯҳҳои Ҳазрати Шоҳ гузаронида шуд, дар Тоҷикистон беш аз 6000 сар бузи пармашох ё морхур мавҷуд аст. аз дидани морхур хотирамон болида гардид ва дар ин баробар дигар зебоиҳои мавзеъ моро мафтуну ҳайратзада кард. зикр кардан ба маврид аст ки дар ин мавзеъҳои мо ба ғайр аз бузи пармашох дигар ҳайвонҳо низ сукунат мекунанд. аз ҷумла хирс, гург, хук, ҷайра, заргӯш, ҳамчунин
паррандаҳои нодир уқоб, шоҳин, капкидарӣ ва ғайра сукунат мекунанд. шаршараву манзараҳои диққатҷалбкунандаи зиёд дорад ин гӯшаи диёри нозанинамон Тоҷикистон. ини баргашт ба бошишгоҳи посбонҳои ширкати Олами Вуҳуш, доман густурдани гули даштии лола дидаҳоямонро равшанӣ ва қалбҳоямонро роҳат бахшид. оҳ, чӣ қадр зебост табиати ватан! ана ин аспҳо ҳам дар ҳамин баландиҳо алафи серғизо мехӯранду роҳат мекунанд. тамошои рамаи аспон боз як ҷолибияти дигар дар мавзеи девлохам аст. ҳарчанд мехостем чанд рӯзи дигар ин ҷо бошему табиати нотакрор ва ҳайвоноту набототи мавзеъро бештар тамошо кунем, вале муҳлати муайяншуда барои таҳияи барнома ба охир расид. ба шумо бинандагони азиз тавсия медиҳем, ки ба ин ҷо оед ва аз гуногунии биологӣ баҳравар гардед. албатта хотиратон шод, рӯҳиятон болида ва саломатиятон барқарор мегардад. сохторҳои вобаста ва ширкатҳои сайёҳиро зарур аст дар ҳамкорӣ бо ширкати Олами Вуҳуш ин мавзеъро хатсайри сайёҳӣ интихоб намуда, сайёҳони дохилию хориҷиро барои тамошову истироҳат ҷалб намоянд. бо назардошти саршумори Морхӯр ташкил намудани сайёҳати шикор, албатта дар асоси иҷозатномаи Кумитаи ҳифзи муҳити зисти назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар ҳудуди ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди Олами Вуҳуш мувофиқи мақсад аст. хуб, тамошобинони иззатманди телевизиони сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ, давоми 2 рӯз дар мавзеъҳои баробаро ва девлохами деҳаи ёли ноҳияи Шамсиддини Шоҳин як сайёҳати хубу хотирмони экологӣ доштем. ин ҷо ба поёни барномаи экотуризм расидем ва саодати зиндагӣ насибатон бошад. хайр.